Мо имрӯз дар бораи эҳсоси одам гап мезанем. Дуюм борам такрор шавад, барои мегӯем ки шумо дурусттар бифаҳмед. Эҳсос сабаби он мешавад, ки одам тезтар сиҳат мешавад ё ки сабаб мешавад одам дертар сиҳат мешавад. Яке аз сабабҳои дуру дароз одам табобат карданаш, яке аз сабабҳои сахт касал шуданаш, яке аз сабабҳои он ки бемории музмин хроникӣ шуданаш ҳамин эҳсосе ки нақши муҳим мебозад. Ман мисол овардам, ки Наполеон вақте ки мағлуб кард армияи Австрияро, духтураша гуфт, ки ҳар ду захмиҳоро ҳам аз тарафи австрия ҳам франсузҳоро табобат кун. Вақте табобатшон кард, австриягиҳо дертар сиҳат мешуданд, франсузҳо тезтар сиҳат мешуданд. Сабабаш дар чист, ки австриягиҳо дер сиҳат мешуданд, франсузҳо баръакс, австриягиҳо дер сиҳат мешуданд, франсузҳо тез сиҳат мешуданд. Сабабаш чӣ буд? Сабабаш албатта эҳсос буд. Ина дар равиши кор фикр кунед, чӣ хеле эҳсос буд, ки австриягиҳо дер ва франсузҳо тез сиҳат мешуданд. Одамизод мағзи сараш чор тақсим аст. Мағзи сари ақлӣ дорад, мағзи сари эҳсосӣ дорад, мағзи мобайнӣ дорад, ки ки дору ҳосил мекунад, мағзи дарозрӯя дорад. Мағзи чапи инсон мағзи ақлияй, мағзи росташ мағзи эҳсосияй, мағзи мобайниш дорухонаай, мағзи дарозрӯяш мағзи растанигияй. Дар даруни мо чӣ будааст? Ҳам растанӣ будааст, ҳам ҳайвон будааст, ҳам одам будааст. Кадоми ҳамин мағзи мо зурай? Табиатан одамо ҷудо шудагианд. Одамое ҳастанд, ки ҷисмиянд, танашон зурай. Ҳамин ки қувваи тан рафт, ҳамин қати бой мекунад. Одаме ҳаст, ки чӣ зур аст? Эҳсосаш зур аст. Ҳамин ки синни сол ки рафт, эҳсосаш дигар асар намекунад, наоборот зиёнаш мерасонад. Одаме ҳаст, ки чиш ба қувват аст? Ақлӣ ҳаст. Табиатан ҷудо шудааст. Лекин касе омӯзиш мекунад, дарс мегирад, худаша мешиноса, метавонад, ки ақлша боло бигирад. Ақл бояд болои эҳсоса ва болои нафса бигирад. Бояд. Тамоми омӯзиши динӣ дар ҳамин аст, ки ту инсон бош, ту нафсата ва ҳайвоната ба даст бигир. Тамоми дунёро агар нигоҳ кунӣ, кадом самте набошад, чӣ маънавиёт, чӣ дин бошад, ҳамин корро мекунад. Ку нигоҳ кунед, эҳсоси одам. Мо дорем ду намуди эҳсос: эҳсосҳои манфӣ ва эҳсосҳои мусбат. Эҳсосҳои манфӣ чиянд? Тарс, хафагӣ, зиқӣ, рашк, ҳасад, ҳирс, такаббур, боз чи ҳаст? Бахилӣ, бадбинӣ, нафрат ва ҳоказо. Ҳастанд ино? Инҳо ҳастанд. Шумо бинед, эҳсос, эҳсоси манфӣ, эҳсосҳои мусбат дорем бо мо: умед, боварӣ, меҳр, муҳаббат, олитаринаш ишқ, ҳамдардӣ, хайрхоҳӣ, интизори кори хуб. Ин чизҳое ҳастанд, ки чи мо эҳсосҳои мусбатшон мегӯем. Ино эҳсосҳои мусбатанд. Ино дар сари ҳар яки мову шумо ҳастанд. Кадомашон зиёдтар? Одам бахил бошад, хуба ё ганда? Одам тез ранҷиш бигирад, хуба ё ганда? Одаме тез хафа шавад, хуба ё ганда? Одаме ки барои шарикаш хайрхоҳ бошад, хуба ё ганда? Худатон як бор фикр кунед. Ҳозир ман мефаҳмонам, ки чӣ хел ино таъсир мерасонад. Худ тасаввур кунед, агар шумо афзалият дар шумо эҳсосҳои мусбат бошад, меҳр бахшидан бутонед. Интизори кори хуб бошед, ба умед бошед, боваринок бошед. Кадомашро шумо мегиред? Кадомашро мегиред, Зарина? Чаро ба манфӣ роҳ додистед? Чаро шумо мегӯед ҳозир ҳаматон не, мо мусбата мегирем, мо мегирем, бо меред бо зиндагӣ да бо ҳамун манфиҳош зудтар мешаванд, тарс пайдо мешавад, хавотир мешӣ, гумони бад мекунӣ, ки оянда та яъне интизори кори бад мешавӣ, воқеао нохуш дадои интизор. Барои чӣ? Нигоҳ кунед, вақте ки шумо эҳсоси манфӣ доред, масалан тасаввур кунед, дар берун ҳоло гӯем ки эпидемияи коронавирус, одамо касал шудастанд. Акнун шумо ба эҳсоси манфӣ, ба тарсу ҳарос равед, чӣ мешед? Аз хеле касал мешед. Чаро Абуалӣ ибни Сино шогирдаш Ҷурҷониро гуфт, агар битарсӣ, гуфт нарав ба ин шаҳр, надро ки ту касал мешӣ, ту ҳам вабо буд дар шаҳр. Вақте ки одам эҳсоси манфӣ мекунад, дар дорухонаи ӯ гипоталамус, гипофиз ҳосил мешавад доруҳои стрессӣ. Инҳоро ба тоҷикӣ мегӯянд гармонҳои зиён. Масалан, як гармоне ҳосил мешавад, ки тонуси туро ба қувват мекунад, гӯем ки сабаби ба хун партофта шудани глюкоза зиёд мешавад, қувва сарф мекунӣ, шиддатнок мешавӣ, давлени камтар баланд шуданаш фишор мумкин аст, кори рӯдаҳо, кори узвҳо, кори гармонҳо зиёд мешавад. Ин сабаби чӣ мешавад? Ҳолати стрессӣ гирифтан. Мо ҳолати стрессӣ бисёр вақт мегирем, зиндагӣ даст мешунавем гап, хабар, иттилоот, ягон воқеа, ҳодиса, тарсҳои худамон, хаёламон сохтагӣ, ягала гап аст. Ин дору медарояд, мағзи мобайниро идора мекунад, мағзи мобайниро кораша ки пулти танаи моай зиёд мекунад. Одам ба мегӯяд, чаро давлени ман мехезад кам-кам, чаро рӯдаҳо қавс мегиранд, чаро мисол гурдаҳо хунукӣ мегиранд, чаро пойҳои ман хунук мешаванд. Тасаввур кунед, гуногун мегӯянд ку, одамо шикоят мекунанд. Ана ҳамин гармонҳои стрессӣ одама ҳам хел мекунанд. Яъне ки барои он ки шумо ба як воқеаву ҳодисаи рӯбарӯ шудаи ҳамона пушти сар кунед, бигзаред, бадани мо дору ҳосил мекунад. Дар як рӯз 5 стресса имкон аст ки шумо бизанед. Шумо метавонед 5 гапа, гапи нохуба, воқеаи нохуша яктарафа кунед. 6та шуд чӣ? 10та шуд чӣ? Дар як рӯз агар 20та стресс бигиред чӣ? Ин сабаби харобшавии ана ҳамин ғадудҳои дорубарор мешавад. Баъд чӣ мешавад? Одама стресс ки гирифт, стресса задан наметавонад, доруҳои стрессиро хомӯш намекунад, вайрон намекунад. Ин сабаби он мешавад, ки бадани мо дар ҳолати шиддат дуру дароз қарор мегирад ва ин харобшавии майнаи сара мегирад. Аку фаҳмидед барои чи бисёри шуморо ман ташхис мемонам? Харобшавии асаб якум дараҷа, дуюм дараҷа ва харобшавии мондашавии асабу узвҳои дарунии мову шумо. Бидонед, меъда монда мешавад, ғадуди зери меъда монда мешавад. Масалан, шумо дар як рӯз агар 5 бор, 6 бор бихӯред, ғадуди зери меъда монда мешавад. Аз ҳисобгирорира стресса шумо бисёр бигиред, ғадуди бологурда ҳаст, ҳамун бологурда як ғадуде ки кортизон мебарад, ҳамун гидрокортизон ки кам ҳосил шуд, одам стресс мегирад ва бемориро шумо заминаша месозед. Ин заминаш чӣ хел сохта мешавад? Вақте ки қувва рафт, нерӯи асаб кам ки шуд, нерӯи асаб ки кам шуд, бо диққат бошед, ин сабаби он мешавад, ки бадани мо маҷбур аст захираҳоша истифода барад. Захираҳоша ки истифода буд, то як вақта инсон бардошт мекунад, вазифаҳоша иҷро мекунад. Вале ин дуру дароз давом кард, нерӯи асаб сус ки шуд, захираҳо ки кам ки шуданд, узвҳо бемор мешаванд. Чаро? Чунки инсон дар ирсияташ, ки дар ирсияташ, дар хунаш бемориҳои авлодӣ дорад. Бемориҳои авлодӣ чӣ мешаванд? Пайдо мешаванд. Барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки асаби худро доим нерӯша нигаҳ доред. Чӣ хеле нигаҳ медоред? Агар нигаҳ надорем, бемории қанд, бемории ҳамин ковид шудан, бемории давление, бемории сутунмӯҳра, бемории як гала бемориҳои дигаре ки то ҳатто бемориҳои гандакасал ҳосил мешаванд, пайдо мешаванд. Чунки бисёр ирсияти мо шумо ин қадар бобои одам омадагӣ, кадом авлодимон кадом касале шуд метавона бирояд. Чӣ кор кардан дар кор? Вақте ки мо эҳсосоти мусбат дорем, эҳсосоти мусбат, табамон хушай, вақтамон хушай. Ин просто так нест. Ана любой одама мебинӣ ки вақташ хушай ку, шумо фикр накунед ки вақташ хушай. Агар актёр боша майла, метавонад ки хучавақт хуш нишон диҳад. Кадом ҳолате шумо набошед, ин гусел мекунад реаксияҳои химиявӣ, аксуламалҳои кимиёӣ мешавад. Дар бадани мо доруҳои вақтхушкунанда ҳосил мешаванд. Баъд мо чӣ мешавем? Табамон хуш мешавад, вақтамон хуш мешавад, сабукӣ ҳис мекунем, фишормон мӯътадил мешавад, муқобилиятамон зиёд мешавад. Ино ҳатто ном доранд: дофамин, эндорфин, кетахоламин, як намудҳо то 100 намуди ҳамин доруҳо ҳастанд ки шумо метавонед ба интернет ошно шавед ки кадом намуди доруҳо ҳастанд. Эндорфин вақтата хуш мекунад, дофамин фикрота нағз мекунад, кетахоламин гӯем қуввати танат метиҳад. Ин се чизи тира чӣ кор мекунад? Ҷора мекунад. Тура зиқ шудан намемонад. Бемории зиқӣ чист? Ҳосил нашудани, гӯем ки мисол гирем дофамин. Фикрҳои бад чиянд? Ҳосил нашудани яке аз гармонҳо, эндорфин. Қувват надоштан, ҳосил нашудани кетахоламин. Яъне дар бемории ковиде ки дар охириш мо мебинем ку одамо сустанд ку, заиф мешаванд, слабост пайдо мекунанд, сустӣ масалан чиза пайдо мекунанд. Яке сабаб шавӣ ки ҳамин дору ҳосилшавӣ суст аст дар одам. Чӣ хел кунем ки эҳсосамона дуруст кунем? Акнун тасаввур кунем, вақте ки шумо эҳсоси манфӣ бошед, мо тавоват кунем, дору укол кунем, эҳсоси шумо манфӣ бошад, ҳамин ки доруҳо бас шудан, боз чӣ мешавад одам? Боз бемор мешавад. Барои мо ёд метиҳем ки чӣ хел кунем. Ягон фикр ҳаст ки чӣ хел кунем ки ҳамин эҳсосотмона ба даст бигирем? Мо гуфтем ки эҳсоси ҳайвона шикамаш муайян мекунад. Не ҳайвон серай, табаш чай, табаш хушай. Гурусна бошад чӣ? Шикор мехезад. Гӯем ки чаро мехезад? А одама чӣ? Одама албатта одаме ки тарбия гирифтагӣ аст, маънавиёт дорад, эҳсосоташ аз фаҳмишу ақидаҳош вобаста аст. Одаме ки нагирифтааст, эҳсосоташ аз куҷо аст? Шикамаш. Ягон ақида аст ки мо чӣ хел кунем? Эҳсосота таъсир расонем. Ин қадар доруҳо ҳосил мекардааст. Одами эҳсосоташ мусбат тезтар сиҳат мешудааст. Боварӣ дорад, ҳар рӯз интизори кори хуб аст, бахшида метавонад, ба меҳр аст, ба умед аст, умуман қатиш гап задан мешавад. Тасаввур кунед, барои чи насиҳат намегузарад дар одамое ки эҳсосоти манфӣ доранд. Эҳсосоти манфӣ мантиқу андешарони одамро мезанад. Агар ту аз 100 насиҳат кунӣ, чӣ фоида? Фоида надорад. Чунки вай эҳсоса фақат мефаҳмад. Барои ҳамин чунин одаморо метарсонанд. Мегӯянд тарса ба тарс задан нахоҳ. Баъзе ҳолат азоиб мехонанд ку, кор мегиранд, дар баро кор мемонанд, форосина бор мекунанд, кор кади хият чӣ корро мекунанд, барои чи? Барои эҳсосота бедор кунанд. Шояд мегӯяд ба ҳамин восита тарсаду чӣ кунад? Сиҳат шавад. Ягон андеша ҳаст ки чӣ хел кунем? Барои ҳамин омадед ки шумо бифаҳмед. Бодиққат бошед. Ягона чизе ки эҳсосоти моро иваз мекунад ин чи аст? Фикр. Ягона чизе ки эҳсосоти моро иваз мекунад ин фикр аст. Кадом фикрро дар саратон рафтааст? Аку фаҳмидед ки кадом одамеро нигоҳ накунед, кадом одамеро нигоҳ накунед, аз чеҳрааш ҳолаташа мефаҳмед. Чеҳра нишондоди ҳолати эҳсосии одам аст. Эҳсоса чӣ муайян мекардааст? Ҳозир гуфтам ку, фикр муайян мекардааст. Ана ку тасаввур кунед, фикр ки эҳсоси одамро муайян мекардааст, пас мо метавонем фикрро ба даст бигирем. Барои ҳамин равоншиносӣ ҳамин аст. Равоншиносӣ занҷир ба занҷир мерай, чизи дар корӣ ки дар одам аст ҳамонро меёбӣ. Чӣ сабаб аст? Яке аз сабабҳои масалан дуру дароз табобат кардани одамо ин метавонад ки хоҳиши табобат кардан надоштан аст. Баъзе одамо зиндагие ки мушкилшон омад таманнои марг мекунанд. Таманнои марг ки кард, акун бадани ӯ вайрон шудан мегирад. Рӯз то рӯз, рӯз то рӯз вайрон мешавад, вайрон мешавад. Ба одам дид ки хатарнок аст, метарсад. Вақте ки дид ки метарсад ва намехоҳад мурдан, ва мехоҳад табобат кунад, лекин таманнои марг сабаби ангехта шудани механизмҳои нестшавии одам шудааст. Барои мумкин нест таманнои марг кардан. Касе таманнои марг мекунад ку, вай хатои мудҳиш мекунад. Ҳамин механизмҳоро ба кор меандозад. Барои ҳам доим ба умед бошед, доим умри дарозро талаб кунед. Барои некӣ кардану санксиёни Расули Акрам мегӯяд тавба кардан. Ягона ин чи аст? Фикра иваз кардан аст. Фикра мо аз куҷо мегирем? Аз атроф мегирем. Ё моро фикр метиҳанд, ё худамон аз атроф фикра мехарем. Кадом фикрҳоро карда истодаем? Ана ҳамин ҷо муайян мешавад ки инсон чӣ хел инсон аст, бадбин аст ё некбин аст. Кадом фикрҳои дар сартон рафтаистанд? Намешавад, ман сиҳат намешавам, яке касал нашавам, бубинем агар и хел фалони мурд, и хела соли касали мара медон намедона, ояндаи ма чӣ хел боша намедонам, ки чира медона, куҷо медонам. Ҳамаш ин сабаб мешавад ки фикр чӣ? Фикр таъсир мерасонад дар эҳсос. Дар эҳсос ки таъсир расон, сурати образ ки шуд, ҳолати шуморо муайян мекунад. Ҳолати шумо муайян ки шуд, ана ҳамин доруҳое ки ҳосил мешаванд намемонанд шуморо сиҳат шудан. Агар доруҳо хуб бошанд, шумо тезтар чӣ мешед? Сиҳат мешавед. Ҳаст одамое ки шумо ба ваё қаҳр доред, метавонед бубахшед? Чӣ метавонед бахшидан? Ягона роҳе ки масалан мо бо шумо метавонем ояндамонро бисозем, вазминии бори дигар каса набаред. Вақте ки шумо як аз хати қаҳр доред, асабиед, аз вай хафаед, кина доред, шумо вая пушт карда бурда истодаед. Шуморо мушкилӣ мебарад. Бубахшед одамонро, сар диҳед одамонро. Баъзе одамо гузаштаҳошонро ҳатто сар наметиҳанд. Сар диҳед, бигузор гузаштагони мо ба ҷойҳои худшон раванд. Вақти замона мебояд ки мо ба онҳо мерасем, лекин сар диҳед. Шумо зиндагӣ кардан даркор аст, зиндагиро сохтанатон даркор аст. Сар мекунем аз он ки шумо фикрро идора кунед. Намешавад фикрро идора кардан. Одами оддиро мо чӣ нишон медиҳем? Гӯем зикр кун. Ягон калимаҳои бузурга дар забони рӯҳшиносӣ мегӯянд, афирматсия мегӯянд. Шумо чӣ кор кунед бояд? Бо калимаҳои бузург фикротонро биқапед. Дар асмои ҳуснои тоҷикӣ мо ҳаст ки мо ба зикр метавонем ёди номҳои худо фикрамонро кардем. Оҳиста оҳиста агар шумо касб доред, касбатонро бақувват кунед. Ини касе ки болои касбаш кор мекунад ку, бигузор занбурпарвар бошад, бигузор ронанда бошад, бигзор муаллима бошад, болои касбаш ҳар рӯз кор мекунад, ку касбша сайқал мекунад, комилиш мекунад. Баробари вай касе намешавад. Шумо тиҷорат да боше, ҳамин хел касбата мекунӣ, ки баробари тиш кардан, чунки ҳар рӯз дар бораи обновление, аз навсозӣ вай фикр мекунад. Ва ё дар ёд гиред, шумо дуруст фикр кардана, сиҳат фикр кардана, солим фикр кардана ёд гирифте, эҳсоси шумо чӣ мешавад? Нигаҳ дошта мешавад. Шумо эҳсоси худа мехапед. Аку фаҳмидед, барои чӣ аскарҳои австриягӣ дер сиҳат мешуданд ва аскарҳои франсуз чӣ тез сиҳат мешуданд? Барои чӣ? Барое ки аскарҳои дуруст австриягӣ эҳсоси манфӣ доштанд, ноумед буданд, бой дода буданд, мағлуб шуда буданд. Аскарҳои франсуз чӣ эҳсоси мусбат доштанд, ғалаба карда буданд, дар онҳо доруҳои чӣ дигар хел ҳосил мешуд. Барои ҳамин равиши сиҳатшавии регенератсия ва ё тезтар. Мехоҳед сиҳат шавед, эҳсосатонро ба даст бигиред. Ва яке аз воситае ки мо эҳсоса ба даст мегирем, ин машқҳои равонии мо аст. Машқҳои равоние ки мо ҳоло чӣ кор мекунем, онҳоро мо амалӣ мекунем, ҳар рӯз риоя мекунем. Машқҳои равонии тоҷикие ки мо коркард кардем барои шумо, ки шумо на йога кунед, на дигар машқҳои дигар, албатта аз онҳо бомӯзед, аз халқҳои дигар ёд бигиред, вале тоҷикияти худтона фаромӯш накунед. Сипосу дуруд.